билет через Ташкент чанд пул аз Хуҷанд ба Москва рафтан мешавад ё ки не? Дударҷон, раҳо то охири июла маҳкам мешавад ё не? Ма келин кардани метавонам ки рафта келин ёбаму ҳамроҳи келинам баргардам. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. мавзӯи имрӯзаи мо оиди талаботи нав барои вуруди шаҳрвандони тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва дар идомаи суҳбат ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. То охири навор бо диққат тамошо кунед. аз 1 сентябр вуруд барои шаҳрвандони тамоми кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷумла Тоҷикистон ба Федератсияи Россия танҳо тавассути замимаи сайёҳӣ имконпазир мешавад. ҳамаи кишварҳо барои пайваст шудан ба ин замима даъват шуданд, гуфт муовини сарвазири Русия Алексей дар ҷаласаи шӯрои иқтисодии иттиҳоди давлатҳои мустақил гузориш медиҳад. ҳамчунин хабар дода мешавад ки аз 1 июл вуруд ба Федератсияи Россия аз кишварҳои иттиҳоди иқтисодии Авроосиё танҳо тавассути низоми электронӣ амалӣ карда мешавад. Мирзоев Маҳмараҷаб нависад: Сорбон дастсафката ғам набоша, як моҳ шидаи наёмадаистай, ҳамиram бихон, илтимос, ма тамошо мекунам. дастафкаи чиро дар назар дорӣ бародар? Агар соф савдоро дар назар дошта бошӣ, ин хеле ки мақсад барои як дору ва ё дастафка намекунанд, ҷамъ мекунанд, чандин боро ҷамъ шид, баъдан равоншон мекунанд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая, ба соф савдо муроҷиат намоед. Доруҳо дастафка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо соф савдо бошед. офиси соф савдо дар Питер ва Москва. ва рақамҳои соф савдо дар аму реклама ҳастай метавонӣ муроҷиат кунӣ, пурсон бошай сабабҳоша ки барои чӣ борита наёмадай ё ки кай меояд. Муслим Саидов нависад: ма 11 июни соли 2021 омадам. Чанд вақт дорам барои патент кардан. барои патент кардан, барои ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кардан 3 моҳи дига вақт додагӣ ҳастанд. яъне ки то моҳи сентябра ҳама муҳлат дорад ки патент кунанд ва ё ҳуҷҷат дошта бошанд, ҳуҷҷатҳошонро пешниҳод кунанд ва ё шахсиятҳое ки варақаи кори ҳадаф нишон додагӣ нестанд, ӯ шахсиятҳоро ҳам низ метавонанд ки ҳаму варақаи кори ҳадаф нишон диҳанд, яъне ки муроҷиат кунанд ба ФМС. Маликов нависад: гап нест ака, саломат бошед, шуморо ҳурмат мекунем, тамошо мекунем. Салом ай бачаҳои қумсангир. ва алайкум салом, худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Ашурова нависад: ассалому алайкум Сорбон, барои кӯдакони то 7 сола билет 50% аст ва мешавад ки аз Россия билет харем, то ки аз Тоҷикистон духтарам бо фарзандонаш биёянд. ҳаминро донистан мехостам. боқӣ дар амони худованд бошед. шуморо ҳам дар паноҳи худо бошед. барои аз Россия билет харидан ширкати Somon Air танҳо намемонад ва дигар ширкатҳош имкон ҳастад ки электронӣ харидорӣ кунед ва барои 50% буданаш то 12 солара бояд ҳамаи ширкатҳо 50% пули билета бигиранд, вале мутаассифона айни ҳол чӣ барои 7 сола, чӣ барои 10 сола ё чӣ барои 3 сола ҳамаи ширкатҳо 100% пули билета гирифтаистанд. Абдусатторов нависад: салом алайкум акай Сорбон, сози хуби ака, билет через Ташкент чанд пул ай мегуфти раҳмат пешакӣ. ай Россия агар через Ташкент биёӣ ба Тоҷикистон ай 8000 рубл сар мешавад то 12000 рубла, вале аз ҷумҳурии Тоҷикистон Ташкент рафтан, баъд аз Ташкент Россия рафтан иша мутаассифона намедонам чанд сум. Расулова нависад: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ дударҷон, раҳо то охири июла маҳкам мешавад ё не? ма келин кардани метавонам ки рафта келин ёбаму ҳамроҳи келинам баргардам. барои маҳкам шидани роҳҳо дар моҳи июл ё ки баъд аз июл ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. оли агар ки ягон гап нашавад, яъне беморӣ зиёд нашавад дар Россия, раҳҳоро маҳкам накунанд, албатта ки метавонем биёин бозгашт кунем ба Федератсияи Россия. Воовод нависад: салом ака, ман зан ҳастам, ҳамаи видеоҳои шуморо тамошо мекунам.
ва қадр мекунам. соли 2015 номшаҳалиш кардагӣ будай ва бе документ будай. Вақти омадан визаш маҳкам шудай бо паспорти пешинам як бор рафта омадам, бо метавонам ҳаваи паспорти пешинам хати равм. Мисол шумо вақте ки дар Федератсияи Россия ину агар бе документ гаштугузор када бошед, яъне патент кадагӣ набошед, аму отпечатки споридагӣ набошед, набошад изи дастон дар аму қайди Федератсияи Россия, дар ҳоле ки шумо анами ном фамилиятон алиш мекунен ва мерен ва боз бармегардем ба Тоҷикистон ва номи пештаратон виестон кушода мешава, дар ин ҳолат шумо метавонед ки сафар кунед, дар ҳоле ки отпечатки супоридагӣ набошед. Дар ҳоле ки агар супоридагӣ бошену шуморо дастгир кунанд, метавонанд ки ҳар ду номотона депортатсия кунанд, баъдан бо суд мекунанд, яъне ки ҷаримаи калон дора боз. Манучер Али нависад: салом алейкум бародар, як чӣ мепурсам ҷавоби пуррат, яъне илтимос. Ман билет гирифтам ҳами компанияи Северный ветер, рейсош рафта ва омадаи баъдан бародар суханҳои хуштона мешнавем, хеле шод мешавем. Аллоҳ нигаҳбон бошад. Худо шуморам нигаҳбон бошад бародари азиз. Компанияи Северный ветер албатта ки рейсош ба анҷом расидааст. Баъзан ҳолатҳое мешавад ки бо сабабҳои техникӣ ё бо баъзан сабабҳо рейсош ба таъхир меафтанд, яъне ки ба дигар рӯз меафтанд ё ки соатҳош ба дигар соат меғалта. Атак рейсҳо ба анҷом расонидастанд, яъне ки мусофирҳоро бурдастанд аз Тоҷикистон ба Россия. Ветрени нависад: бародаро, ки медонад ки через Узбекистон пасадка кати рафта мешава Москва ё дигар шаҳри Русия? Ягон кас агар ба наздикӣ через Узбекистон рафта боша гап занен кани мешава ё ки не? Касе через Узбекистон Россия рафта боша дар комментария бинависонед то дигароро ҳам бубинанд, вале ба чени маълумотҳои дастрас кардаи мо албатта ки ҷумҳурии Узбекистон иҷоза додагӣ аст ба тоҷико ки аз Тоҷикистон ба Узбекистон браванд ва баъдан аз Узбекистон ба Россия чипта харидорӣ кунанд. Бо касе рафта боша агар ё касе ки рафтанияи билет харидагӣ дар комментария бинависонед. Саидова Гулдаста нависад: салом алейкум ака, савол, илтимос ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Мо 1.5 сол шид ба пропискаи гостевой катием. Мода ягон проблема мешава ё ки не? Агар ки кору фаъолият кардаеста бошед, шумо метавонед ки брен айни ҳол пака шанс додагӣ ҳастанд, аз сари нав ҳуҷҷатгузорӣ кунед ва патент падават кунед, яъне патент бисупоред, дастрастиш мекунед. Шарипов нависад: ака мегӯям билет 9000 сомонӣ шида, роста ё ки дурӯғ? Билет касе ки чанд сомон харидорӣ кардагӣ айни ҳол дар комментария бинависонед то дигарорам огоҳ бошанд ва ин бародарам ба саволи худаш ҷавоб бигирад. Аҳлиддин нависад: ассалому алейкум ака, ами 20 раҳоро маҳкам мекунам, меган Россия карантин мешава, меган ака, ами гап роста? Бародари азиз, оиди карантин кардан дар Россия не, вале дар Москва мо гуфта будем ки як ҳафтаина карантин кардагиянд. Анами рӯз охирон рӯз шай, яъне 19 буд мешава. Баъд дар идома оё маҳкам мекунанд ё ки карантин мешава ё намешава, ира боз ҳукумати Россия худаш аниқ мекуна. Баъд агар ки ягон гап шид, боз ҳатман ба шумо хотиррасон мекунем. Видеоҳои моро интизор бошед. Соҷида нависад: салом ака, аз Хуҷанд ба Москва рафтан мешавад ё ки не? Албатта ҳама рӯза бигирем. Агар аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия ҳар рӯз 8 рейс муқаррар кардагиянд, яъне рейсҳои мунтазам ва рейсҳои чартерӣ. Аз Хуҷанд, Душанбе, Кӯлоб дар умум 8 рейс ҳар рӯз парвоз мекуна ба Россия. Баҳриддин Каримов нависад: ассалому алейкум бародар Сорбон, рости ман ҳар барномаи худта тамошо мекунам, гап нест, раҳмати калон. Лично ман миннатдорам бародар, фақат ба пеш мо ҳамроҳи худат. Худоам ба корҳоят баракат яд гуфтанием, ҳар одами непонятнира гӯш накунем ба гапҳои непонят нишон. Мо кӯшиш мекунем ки гӯш накунем ва аҳамият натиҳем. Ҳазор раҳмати калон ҳар касе ки моро дастгирӣ мекуна ва тамошо мекуна, ба мо бовар мекуна. Моро кӯшиш мекунем ки баҳри ҳамин нафарҳо барномаҳои тару тоза пешниҳод гардонидан бигирем ва миннатдории худмона мерасонем, чунки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд ва бисёре аз нафарҳо суханҳои хуб менависонанд. ҳаматонда ҳазор раҳмати калон бародаро. ҳар касе ки фикри бад дораву сухани бад менависад, ура мо ба худованд меспорем. Парвиз Нуралиев нависад: ака меган ай Узбекистон 2 самолёт гаштай, мо рӯзи 22 ай Душанбе Ташкент ба Москва мепара. Рейсҳои Узбекистона дар ҳақиқат гардондастанд, ростай ҳами илтимос ҷавоб гардонед. На танҳо аз Узбекистон мо гуфтем ки баъзе ҳолатҳое мешавад ки бо сабабҳои техникӣ ё сабабҳои ягон чизи дигар рейсҳоро
ё ки мегардонанд ё ки ба таъхир меафтонанд, яъне ба дигар рӯз. Комрон Раҳмонов нависа: якай сорбон ҳамин видеоҳота дар Instagram парто тамошо кунем. Барои YouTube мегабайт надорем, Instagram бесплатный аст, барои ҳамин дар Instagram тамошо кунем. бародари азиз, мо дар Instagramмон дигар контент дорем, яъне берун аз ҳамин мавзӯъҳо видеороликҳои тарбиявӣ мекунем, мепартоем. Ба ҳамин хотир ки дар Instagram ин наворора гузошта наметонем, вале кӯшиш мекунем ки ягон сайти махсус дар Instagram кушода кунем ва ҳамаи видеоҳоро дар уҷарам пешниҳод бигардонем. кӯшиш мекунем ки аз уҳдаи ҳамин кор бубурем. Ҳабибулло Табаров нависае: салом акай сорбон, ман 5 сол пеш депорт шида будам. Фамилиям Ов ва Ич Кати буд. ҳозир Зода Кати. Метавонам рафта депортам ҳуй шава ва дакме када метавонам? мо дар пештар савол хондем ва ба ин саволита ҷавоб додем. Бигем ҳам хато намекунем, яъне ки барои ивазкунии фамилия ёки ном дар назар дошта бошед. чӣ хеле ки мо гуфта будем, номи пештара ва номи нав вобастагӣ аз отпечаткаи шумо дорад ки дар база данни Россия агар набошад. Саторзода нависае: акамай банк 6000 сомон қарз кардам, паридам Москва, обратно депортум кардан, ака бекорум. ирӯз банк ба сар ман меоянд, агар имконият боша як дастгирӣ намекунен. ба худо соф дурӯғ намегум, любой хел проверкам кунен, ака савобай, як эълон кунем камбағалда хайр савобай. бародари азиз, гапита қабулай, лекин агар аз дигар тарафаш бигирем, ба ин рӯзҳо бисёр одамое ки аз банк қарзӣ доранд ёки ниёз доранд ва мо кӯшиш мекунем ки ақаллан ҳадди ақал дар як моҳ як кас ё ду каса аз оилаҳое ки ниёз доранд ба навор бигирем ва навора пешниҳод кунем. примой ба худшон ҳамсӯҳбат бишаванд, зангшон бизананд ва мо дар ин байн хуш набошем, яъне ки кӯшиш мекунем ки дар як моҳ якта ё дута ҳамхели наворора бикунем, вале дар инҷа бисёр моро муроҷиат мекунанд, менависонанд. морам наметонем ки ҳамаи ҳамин шаҳрвандора, мисол ҳамаи ниёзмандора қабул кунем, мисол ҳар рӯз видеоҳои ниёзмандора монем, чунки дар инҷа халқам дилгир мекунад ин гуна корҳо. агар ки ман ҳар рӯз видеоҳои хайрия партом, мисол фикри халқам кардан дар коре ки халқ мумкин баъзеш тавоноӣ надорад ҳар рӯз ёрдам кунад як каса. ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтагием ки дар як моҳ якта ёки дута ҳамхели видео пешниҳод мекунем. тамом. ҳамроҳ нависае: байни Узбекистон ва Тоҷикистон чӣ созишнома имзо кардагӣ? ҳамина ҷамъбаст карда як видео мекардӣ. Пешакӣ раҳмат. комментарияи беҳтарин нависондаи бародармон. 26та созишномаи нав ба имзо расидагие дар рӯзи 10 ва 11 июне ки президенти Узбекистон ба Тоҷикистон омадагӣ буд ва мо ҳамаша дастрас мекунем, як барнома мекунем, ҳамон 26 созишномаи нава ба шумо мефаҳмонем ки чиҳо мебошанд. Шамшод Қосимов нависае: бародар, дар бораи переселения як видео кун фаҳмон. дар бораи переселения ман видео дорам дар каналам, где-то як моҳ пеш навор кардагиам. бинен номи мавзӯъ кӯчбандие, агар хато накунам. ҳамун навора тамошо кунен, дар уҷа ман ҳамаша гуфтагиам ва тағйироту иловаҳое ки оиди кӯчбандӣ Россия пешниҳод кардагие ба шаҳрвандои хориҷӣ, ҳамаша дар ҳамунҷа қайд кардагӣ ҳастем. бародар Валиев нависае: салом алейкум сорбон, ака мара 5 сол пеш депорт кардагиянд. ҳамин қонуне биромад ки амнистия мода дахл дора ё не? Пешакӣ раҳмат. авф барои муҳоҷироне ки ҳуқуқвайронкунӣ кардагиянд, депортатсияшон кардагиянд, умум барои ҳамашон биромадагӣ нестай. бародар тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем дар ҳаминҷа ва агар ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона бинависонед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.